Салом алейкум, дӯстони азиз. Як рӯзи беҳад хуб, рӯзи шанбеаи рӯз. Кӯдак чудака ҳамаша рӯй кардем, хонаи бибӣ нимша рӯй кардем. Ана озодӣ шуд, уборка кунем, ҳалол. Шанбе якшанбера фақат уборкада чӣ мебахшем ҳамин рӯза. Ва гуфтанем, касоне ки, духтарое ки мегӯянд, ки мо Фаберлик дуромадем, кор карда натонистем. Озир нагзаронем, гап рекламаи Фаберлик нест, точно. Духтаро, касоне ки шумо, масалан, дар ягон сетевой бизнес дуромаде, кор карда натонистен, нагӯен, ки намешавад, бидроед дигараш. Ман, масалан, оз шуморо тавсия медиҳам, ки метонем, ки Орифлейм дуроен, бо кор кунен. Орифлейм беҳад ширкати хубай ва агар бидонен, ай пеша иам ҳамун худи я духи Люсияш ай ҳамун соли кай ҳастай, дар хотирам аст, ки буд. Чӣ хеле ки гуфтамонам, духи дига маводоше, ки одамо бисёр харидагиянд, ҳамун чизоша ана бисёр таъриф мекунанд. Ва касе ки мехоҳад, ҳозир беҳад моменти зура, шумо метавонед ҳам Фаберликда кор кунед, ҳам нами Орифлеймда кор кунед. Любой ҷода ҳам хеле имконияти кор кардан дорем дар площадкаҳои ҳами чи бизнес да занакҳои хонашин. Барои ҳами касе мехоҳад Орифлейм дахча бисанҷа, оли нигоҳ кунед, Фаберлика, Орифлейм мераванд ҳамаш. Ира прогнозҳои бизнесменои калон гуфтагиянд, ки скоро Фаберлико ҳамаш Орифлейм мераванд. Ана нигоҳ кунед, Орифлейм агар хоҳед кор кардан, дар ҳамҷа рақамҳоро мемонам, ана ҳамин касда муроҷиат мекунед. Ё як сол, 2 сол не, аллакай чанд сол шуда и система кор кардестиян Орифлеймда. Беҳад нағзай корошон, ҳамаша худаш мефаҳмона. Баъзе нозукҳое дорад, ки дар Фаберлик нест. Хулоса, дӯстони азиз, духтаракое ки мехоҳем, ки худтона бо дар Орифлейм бисанҷен, рақамҳоро мемонам, бидроен, дар Орифлейм кор кунен. Ягон мушкилӣ надорад, беҳад осон, хушрӯ шумо намеодам мефаҳмона. Бинависеншона ва маҳсулоти беҳтар, сифати хубтар худтонда мегирен, истифода мебарен. Духиёша чӣ хел медонед, стойкости духиёшон чӣ хелай. Ва касе ки ҳолиам фикр дорад, ки дар куҷо кор кунам, беҳтарин вариант Орифлейм. Бидроен, кортона пеш барен, ягон мушкилӣ надора, ҳамаша худшон мефаҳмонанд, регистрацияша, давомушда чӣ кор кардан дар кор. Ай шумо фақат ҳамин бисмилло гуфта корро сар кардан дар кор, тамом. Усш худш майда майда меравад, бовар кунед. Хулоса, дӯстон, я намуд обувь харида будам ай Гелос. Чӣ буда ки номуш чиай? Ҳам хеле якум бор пӯшида будам, вай рафта будам. Кадом кадом маҷлис буд, мероприятие буд, Селена, Серена гостиницада. Хушрӯ буд. Ҳозир мепӯшумша, ҳами кушод тофтеста. Нек сабука хушрӯ, нек нинҷаш фигураш ҷои ма калоне безеб. Как всегда, хати Дилафрӯз. Бозам одамое ки нав канали ма омадиянд, дар комментария бинависанд, чанд гудак доред. Кай ками вая сар карда будум влог съёмка кунира, ана чанд гудак доштум? Чор гудак доштум, панҷташ, панҷумша нав таваллуд карда будум, шашта ҳан. Агар ай аввали видеоҳо бинен, мефаҳмен. Агар шумо нав канали ма омадестен, не қишлоқа дидем, инҷа ман зиндагӣ мекунам, ноҳияи Фирдавсия, ранги қишлоқ ки ай центр дурай да, поёни корвон. Ана баъд аммо видеои пештарам дуруе бинен, кӯдакҳоро мебинен, ҳама видеом ҳаст соли 2017 то инами сол видеом ҳаст. Куҷо рафтестем мо? Бояд ана Дилафрӯз дополнительный дарси математика мерава ҳозир. Баъди вай ана ма чӣ мерам, я тарафи куҷо гуфтум, Ашан шава пеши очам. Тамошобинои азиз, мо бегоҳӣ омадем прогулка. Иҷара нигоҳ кунем. Исфандиёр, Маша, сурат гирифтеся. Райсо. Зурам, шавида хушрӯ. Як шоми гуворои Душанбе. Тамошобино, медона ирӯз чандумай? Короче, 1 ноябрай. Дамо уже тайёрӣ ба соли нав. Нигоҳ кунед, иҷа ёлка тайёр кардистиян, на домикора овардастиян. Но хеле чӣ мешавад ку, ярмаркаи соли навӣ. Фикр мекунам, ки ин сол соли навӣ да анамҷа мешава, да пеши Сомонӣ, не, да пеши Истиқлол. Подписчикое, ки ай аввал моро тамошо мекунанд, бисёра нависиян: «Акай Раҳмоналӣ куҷодай, куҷодай Раҳмоналӣ?» Кордай, тамошобино, ин ҳамои кадом баҳрида тамошо карда гашта. Ина и видеоро ман гуфтам, я видеоро икма да канала мону гуфтум, я чор видеои майда майда чара гуфтум. Раҳмоналӣ я видеои калон хушрӯ това да куҷои? Хулоса, Раҳмоналӣ ҳози чи кор кардистай, ва инами корабль мошинро мегирам. Короче, мошинро ай куҷое мегирам, бо дар рӯи корабль меандозанд, бо ай корабль бо мебарад, аз ҷои ёро мефурора. Хулоса, ба он мошин заказаш куҷое боша, мақсад, Ӯзбекистон боша, Қазоқистон боша ё ягон ҷои дига боша, ҳамонҷа мегиранд, мебарандшон. Ҳозираш дар Амали нами баҳрда сайру гашт кардаиста дар дуруни киштӣ. Так что ҳеҷ ҷои дур нарафтай, Россия коркуниям нарафтай. Короче, инами корабля дидам. Инами корабль. Куҷо мери, Равшан? Бибиҷон. Ман бибиҷон мара мин. Намраву, ма дар хона мешинам. Қати ки мери? Ма пакати маша бибиҷон. Бихехак, дастошро хуноша гирифте, зимистона пӯшида. Ҳозир мери, чӣ мебари бибида? Чӣ мебари бибида? Китоб мехарам. Китоб меорумшам. Ма биби биби. Ҳама либосҳои Исфандиёра ки уже дар Равшан мешавад, полный. Мегӯ, ки яқа зимистони хунук, яқа куртка пӯшиди, Равшан. Ай, кашира. Пеш дадар намери? Буду. Ох, бача. Мешам хе. Бинам, та хутравит кардям. Зебаи зард. Пеш дадар намери? Пеш ки мери? Биби мери ё дада? Дадам гу. Пеши биби. Чува? Морда духе безебая гане. Биби мерам. Пеш дада мерам. Биби мерам. Вали, бра, бра, пеш бибиҷон, бра. Эй, бо гапи ёд гирифтагиша бинем. Чӣ гу? Ҳақорат кардеста. Ҳамин вақте як касе як ҷорава подписчику проблемаи нафти кови сар мешава. Ё бравам ба ман дарора бушум, дарора дида намешава. Не. Тамошобино, бозора бинед, шлоб кош кад. Эй! Бо кашид. Боже, вай, курткара кашид. Меғалта, и даста бигӣ. Ама ба попшид ромадесте. И куҷоша? Худоё. И овай точно. Нарасма? Мо қати Маша яти дукас мепӯшем. Ма пӯшум, бо Маша мепӯшам. Неги обуфумон намешава ҳардумон. Размери майда мепӯша. Ҳози Исфан Равшан дод зад ме. Ҳама чизои Исфандиёра пӯшидага. Ҳама чи, ай обув сар карда, брюк, же пирай, чия, куртка, ҳама чи. Хезе, хай, хезе, бре ба ору. Басик биромад рафт. Барои ними. Хай, ма бинам мира. Давай, хай. Чӣ миран, бо роҳбарии Маша рафта истиян. Барси грех рафт. Хай. Каникулы.